салом ба дӯстони хуби озодӣ. Сархати хабарҳост аз студияи марказии радиои озодӣ. Дар чанд дақиқаи баъдӣ аз марги як тифли 3 сола дар пайи латукуб ва шиканҷаи парастораш, боздошти як зани тоҷик барои ба танфурӯшӣ маҷбур кардани духтарон, рондани Алмосбек Отамбоев, президенти пешини Қирғизистон аз толори додгоҳ ва қатли беш аз 13 000 сарбози украинӣ дар ҷанг хабар медиҳем. мақомоти интизомии Тоҷикистон як сокини шаҳри Истарафшанро барои латукуб ва то дами марг азоб додани тифли 3 сола ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашидаанд. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон дар барномаи телевизионияш хабар дод, ки модари тифл аз ноҳияи Бустони вилояти Суғд барои кор ба муҳоҷират рафта 3 фарзандашро барои нигоҳубин дар ихтиёри оилаи дигаре гузоштааст. Вазорат мегӯяд, кӯдаки 3 сола барои ҳоҷати ғазо дар либосаш бераҳмона шиканҷа шуда фавтидааст. Ба гуфтаи мақомот, ташхиси тибби судӣ дар бадани тифл осори латукуби шадид ва доғи сӯхтагиро ошкор кардааст. Шаҳбоз Ҳусейнов, парастори 21 сола аз шаҳри Истарафшан, ба ин ҷиноят гумонбар дониста мешавад. Назари шахси муттаҳам дар марги кӯдак ба радиои озодӣ дастрас нест. Мақомот ӯро ба расонидани зарари марговар ба сиҳати инсон муттаҳам мекунанд. яке аз дастёрони раиси ҷумҳур Владимир Зеленский гуфт, аз оғози ҷанг дар Украина то кунун беш аз 13 000 сарбози кишвараш кушта шуданд. Михайло Подоляк рӯзи 1 декабр ба шабакаи телевизионии 24 гуфт, ки бар асоси омори расмие, ки аз ситоди марказии нирӯҳои мусаллаҳи Украина ба даст овардаанд, дар ҷанги Русия дар ин кишвар то ҳол аз 10 то 13 000 сарбоз талаф ёфтаанд. ёвари раиси ҷумҳур гуфт, вақте фурсати муносиб расид, худи Владимир Зеленский омори расмиро эълон мекунад. гуфтаҳои Подолякро ҳанӯз артиши Украина тасдиқ накардааст. Владимир Зеленский моҳи июн гуфт, дар Украина дар набардҳо бо нирӯҳои Русия рӯзона аз 60 то 100 сарбоз кушта, 500 тани дигар маҷрӯҳ мешаванд. айни замон ҷангҳои сахт байни нирӯҳои Украина ва Русия дар шарқи Киев идома дорад. додситонии вилояти Суғд ба зидди як зани 42 сола бо иттиҳоми ба танфурӯшӣ маҷбур кардани духтарон парванда боз кардааст. мақомот ин сокини шаҳри Бустонро ба он муттаҳам мекунанд, ки бо ваъдаи кори сердаромад ва аз роҳи фиреб занону духтаронро ба шаҳри Калугаи Русия бурда ба танфурӯшӣ ҷалб кардааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар баёнияе гуфт, занону духтароне, ки истисмори шавҳонӣ шудаанд, гуфтанд, онҳо бо умеди дарёфти кори хуб барои сафар ба Русия розӣ шуданд, аммо онҷо санадҳояшонро аз дасташон гирифтанду онҳоро ба танфурӯшӣ маҷбур карданд. зани гумонбару маъмурони милиса ҳангоми фиристодани гурӯҳе аз занону духтарон ба Русия дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд боздошт кардаанд. назари наздикони вакилу мудофеи зани боздоштшуда дар пайванд ба қазия маълум нест. додситонии вилоят бар зидди ин зан бо моддаи 130, яъне одамрабоӣ, парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. гурӯҳе аз сокинони маҳаллаи қазоқони шаҳри Душанбе бо як ширкати сохтмонӣ дар бораи қимати хонаҳояшон баҳсу даъво доранд. онҳо мегӯянд, дар фасли сармо манзилҳояшонро вайрон мекунанд ва пуле барои иҷораи муваққатӣ пешниҳод карданд, ки бисёр кам аст. ширкати сохтмонӣ дар ивази замине, ки аз соҳиби хонаҳо мегирад, бояд ба онҳо ҳаққи иҷора бидиҳад. вале сокинон аз шартҳое, ки ширкат пешниҳод дорад, розӣ нестанд ва пофишорӣ доранд, ки то талабҳояшон пурра иҷро нашавад, хонаҳоро холӣ намекунанд. ҳамин халки боша бакшокишӣ мезанем. на замин айвай шавад, на аймо айми парвардигори дар парвардигор неста. масъалаи хонаву хонасозӣ дар Душанбе ва дигар гӯшаҳои Тоҷикистон солҳои ахир ба баҳсу даъвои зиёде печидааст ва гузориши видеоии ҳамкорони мо дар ин бора баъд аз 4 соат дар барномаи ахбори озодӣ тақдим мешавад. аз ин рӯ бозгашт ба канали Озодӣ видеоро фаромӯш накунед. мунтазири шумо мемонем. хабари дигар, Алмосбек Отамбоев раисҷумҳури собиқи Қирғизистонро, ки дар шаҳри Бишкек муҳокима мешуд, барои бетартибӣ аз толори додгоҳ берун карданд. баъди оғози муҳокима Алмосбек Отамбоев муҳокимаро сирк номид ва ба лагаткуби қафаси шишагие оғоз кард, ки дар дохилаш нигаҳ дошта мешуд.
баъдан додраси додгоҳи ноҳияи 1 майи бишкек ба нозирон амр дод ки ӯро аз толор берун кунанд. муҳокимаи Алмазбек Отамбоев ҳамроҳ бо 3 нафари дигаре ки баҳсу истифода аз мақом муттаҳам мешаванд, рӯзи 1 декабр оғоз ёфт. раис ҷумҳури собиқи 66 сола қаблан барои ғайриқонунӣ раҳо кардани як ҷинояткори бонуфузи қирғиз дар соли 2013 аз зиндон ба 11 соли маҳрумият аз озодӣ маҳкум шуда буд. Алмазбек Отамбоев аз соли 2011 то соли 2017 Қирғизистонро раҳбарӣ мекард. ва ҳоло аз қурби асъор мегӯем. Бонки Миллии Тоҷикистон рӯзи 2 декабр 1000 рубли русиро 162 сомониву 70 дирам муқаррар кардааст. Қурби $1 амрикоӣ 10 сомониву 21 дирам ва 1 евро расман 10 сомониву 67 дирам муқаррар шудааст. қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ дошта бошад. Бинандаи азиз, хабарҳои аз ин бештарро шумо дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар Facebook, Instagram, Twitter ва Telegram пайдо кунед. 4 соат пас соати 17 ба вақти Москав ва соати 7 шом ба вақти Душанбе мо шуморо дар барномаи ахбор интизорем. То дидор.